Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Раште J. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хонаҳои нав равон кардам ки мо қабул кардем рекламат барои шумо. Бениҳоят хонаҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, хона, техника, ягон маҳсулот чӣ намуди рекламае ки хонаи мошинаи барои фурӯхтан марамат сурат маълумота дар WhatsApp имо моро кунед, мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. Хоб дар имрӯза навор аст квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе ва хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе ва аз территорияи Ваҳдат хонаҳои фурӯшӣ аз Ҳисор, аз Рӯдакӣ, хоб ва аз шаҳри Кӯлоб ва аз дигар тарафҳо ҳастанд ки бо нархҳои арзон. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кора. Мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. Хоб, курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 169 сомонӣ. Навора сар мекунем, рафтем. Дӯстони азиз, пешаи наворро сар кардан якта реклама дорем ки ба шумо мерасонем. Якта хона дар кора ки аз территорияи Данғара, аз наздикои роҳи Душанбе Данғара бошад мешавад. Хонаи временкай ҳамин як хоначаам дошта бошад мешавад барои як модари азиз ки шароитшон ҳамин хел кам будае то нархҳои 60,000 сомона бошад мегӯяд мехарем. Сумшон тайёр астае. Аз шумо хоҳиш мекунем кадоме ки аз территорияи Данғара агар ки хонаи арзону фурӯшӣ дошта бошад, ин ҳамин модари азиз дар ҳамин рақамошуда занг занад, сумшон тайёр астае, яъне аз шумо мехоранд. Аз наздикои бозори Данғара ва аз наздикои яъне роҳи Душанбе ҳамин Данғара гуфтага аст боша қариб боша хела хуб мешид. Хона временкай ремонту средни ҳамин як хонача дошта боша қатъи заминош мешавад то 60,000 сомонира. ин ҳамин рақамҳои модар астае ки мегафони пастияни кор мекунад, дар ҳамин рақамҳо занг занед, яъне ки хонаи шуморо дида ва мехаранд. то 60 тара боша мегӯяд мешавад. Аз шумо хоҳиш ва илтимос ки дар ҳамин модар кадоме ки ҳамин хел хона дошта бошад аз территорияи Данғара як бор занг занад. Ва мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ марамат рафтем. Якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар посёлкаи Оби Дара гуфтага аст, кӯчаи 2 хонаи 23 аз роҳи калон мегӯяд ҳамагӣ 60 ё ки то 100 метра мегӯяд то хона роҳ аст, яъне ки аз 50 то 100 метра роҳае, яъне аз роҳи калон то хонара. ҷои бениҳоят хуб дастае ки яъне лаби роҳи калон да. Ҳамагӣ қариб мегӯяд 6.5 сотиқ замина мегӯяд, яъне ки аз 6 сотиқ зиёдтаракай ва 4 дар хона кардагӣ тайёр. Обсвет ҳастай, ошхона, баня, кухни, як калидори калон, як навеси 20 метра ва подвали калон, дарахтони мевадиҳандаи ҳамаи намуд ва наздикии мактаб, масҷид, мағозаҳо ҳастай. Рӯи ҳавлиё полни худ сиёшка дар тирезаҳои нав часпондагӣ, гирди хона полни худ маҳкам, аз ду тараф дара дорад. Ҳар як даруни хонаҳо мегӯяд ремонт кардагӣ аст, ки фақат медорен зиндагӣ мекунен. ҳуҷҷатҳои хонам 100%. ҷош мегӯяд ҷои бениҳоят хуб аст ки омада бинен шаҳри Ваҳдат посёлкаи Оби Дара. Обсуд бе проблем аст ки кӯчаи дуюм хонаи рақами 23. Дастрошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи $38,000 ки бо арзонтара мешавад. Якум рақамошон аст мегафон пастияни кор мекунад ва дуюм рақамошон номераи билайн аст ки инашам кор мекунад, дар рақамо билайнаш WhatsApp пайваст дорад. дӯстони азиз, боз мегӯям ки нархаш ҳамин хел арзанда аст, барои ки ҷои хуб аст, ҳамаи шароитош муҳайё аст. 4 дар хонаи калон, дарахтони мевадиҳанда ҳамаи намуд, гирдаш макам, об дар дуруни хона. Таги навеста шуда ҷои мошинмонӣ ки як 3-4 мошин монда мешавад. Ва боз мегӯям ки наздикӣ шуда пеши хонада рӯпаруш мактаб, масҷиди калон ва мағозаҳо, обшу медпункт, яъне ҳама чӣ ҳастай. Агар ягон маълумоту иловагӣ хоҳен фаҳмида, ин ҳамин рақамода занг занен, ба шумо бештар маълумотша метиҳанд. нархи хона $38,000 бо конкретно одамони харидода арзон мешавад. Марамат бештар маълумотша аз соҳибашон гирен, аз шумо, яъне ки ҳамиқа чӣ. дим хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар совхози Назаров гуфтага аст, деҳаи Файзобод пушти мактаби 27. боз такрор мекунам ки хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Кӯлоб, хоб совхози Назаров, деҳаи Файзобод ва пушти мактаби 27 гуфтага аст соҳибшон. ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 6 дар хона кардагӣ тайёр аст, ки як калидор, ошхона, баня, кухни, бассейни 10 метра ва сарай аълохона, ҳезумхона, қатъи ҳезумош метиҳа мегӯяд соҳибшон. дар дуруни хона мебел ва ҷои канализатсияам пайваст кардагӣ аст. хоб хона мегӯяд бо гӯшти пухтаи 1,5 кати мегӯяд, яъне ғавс мегӯяд обши омода шудааст. баня ҳама чиш аделна ва
бочкаи 1 тоннага намедонам хеле дорад ва термиз кухни гарнитур, чойлоб, 2 намуд ангур дорад мегӯяд дарахтори мевадиҳанда ҳастае. Обшим хона бо ҳамаи чизи чораш, ҳама чи дураранги сексия ва хонаҳои дачабори бассейн, пасси ранги хонаҳои савримениамаш кадагиай. Бо гӯшти пухта кати мегӯяд омода шудааст. Ошхона, баня, канализатсия, хоб ҳама чи обши дорад бе ягон таъриф. Срочно мегӯяд пул дар кор мегӯяд ба ҳам хотир мегӯяд арзон фурӯхтасем ҳамагӣ бо нархи 205 000 сомоне ки боз арзонтара мешавад. Кадоме ки наличи мегирад бо ягон сум арзон мекунад мегӯяд срочно сум дар кора. Якум рақамошон аст 918 кор мекунад. Дар рақамошон мобига пайваст дорад ва дуюм рақамошон инашам вавилон аст ки инашам кор мекунад. Якташ дар мобига, дуюмаш рақамошон аст ҳардаш кор мекунад. Кадоме ки аз шаҳри Кӯлоб агар хонахар ки бошад марама занг зада бештар маълумотша аз соҳибашон гирем. аз шумо хоҳиш мекунем лайкотонро фаромӯш накунед, гузорем ва силкаи навора подписаш кунед. чӣ намуди хонаи замини мошини чизе ки барои реклама дошта бошед дар WhatsApp имо рӯй кунем, дар видеои оянда рекламаш мемонем. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар деҳаи Гарав гуфтагӣ аст соҳибшон. ноҳияи Ёвон деҳаи Гарав. дӯстон аз ҳамин хона дар рости гап хела клиент бисёр аст ки каунтари дигар нархи навошро тоғри нагирифтааст. хона ҷои беҳтари да ҳамаи шароитош муҳайё аст. кадоме ки срочно мегирам мега арзонтар мекунем, неки срочно суми наличи. ҳамагӣ 8 сотиқ замин аст ки 5 дар хона кардагӣ тайёра ки бо ремонтҳои замонавӣ. ошхона, баня, кухни 3 дар хонаш мегад ремонти замонавӣ кардагӣ ва 2 дар дигар хонаш мегад, яъне ки ремонт надорад. кухни, ҳамом аделна 2 хонаш беремонт, 3 дар дигар хона тайёр, дарахтони мевадиҳанда, рӯи ҳавлӣ битон, кришаш нав, хоб ҳамаш маҳкам аст. рӯи ҳавлишам битон кардагӣ аст ки ягон лой пой намешавад. хай ангурам нав шурондагӣ аст ва гирди хона маҳкам аст. лаби роҳ ҳамаи чизҳои лозимӣ дар наздикиш. якум рақамошон аст тисел кор мекунад ва дуюм рақамошон мегафон аст ва сеюм рақамошон номерои расмӣ аст ки инашам кор мекунад. дар номерои расмияшон имо WhatsApp 24 соат кор мекунад. дастрош мегӯяд пул дар кор мефурӯшад бо нархи 160 000 сомонӣ ки боз арзона мешавад. 160 бо арзона мекунад. ҷои ошхона, баня, аловхона аделни, дарахтони мевадиҳандаро бе ягон таъриф. хоб 3 та рақам аст кор мекунад. занг зада бештар маълумотша гирем барои одамони наличи арзон мешавад. аз шумо хоҳиш меомад ки лайкотонро фаромӯш накунед, гузорем ва силкаи навора дар WhatsApp имо подписаш кунед. чӣ намуде ки реклама дошта рӯй кунед, рекламада мегузорем. чорум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино рӯпарои бозори Кушониё гуфтагӣ аст. ай мактаб мегӯяд як, яъне мактаби 84, яъне 100 метр болотар аст. хоб 2 сотиқ замин аст ки 6 дар хона кардагӣ ки хонаи дуошона дӯстони азиз ки 6 дар хона бо ошхона, баня, хоб ҳоҷатхона аделни. хоб рӯпарои бозори Кушониё ай мактаби 84 мегӯяд 100 метр мегӯяд болотар аст. 6 дар хона аст ки ҳамаш тайёр аст. ошхона, баня, аделни ҳоҷатхонаш кати ҳаст. обсоид гирди хона маҳкам, даруни хонаҳо ремонт дорад ва термис ҳамин хел чизо ҳаст. хай обшим хонаи шаҳрӣ шаҳри Душанбе райони Сино рӯпарои бозори Кушониён. ҳамагӣ срочно мегӯяд мефурӯшад бо нархи 330 000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. 330 000 сомон дӯстони азиз ки ин ҳамин рақамҳо мегафоншон аст. позитсияни кор мекунад. кадомида агар аз ҳамин территория дар кор бошад. одамоне ки наличи мегиранд арзон ва муомила мешавад. марҳамат тамос гирен. дӯстони азиз, чӣ намуди хонае ки мехарен дар комментария нависед. мо дар видеои оянда хонаҳои гуфтагии шуморо ҷудо карда баҳри шумо пешкаш мекунем. фақат шумо лайкотонро фаромӯш накунед ва силкаи навора дар WhatsApp имо подписаш кунед. панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт дар 101 микрорайон гуфтагӣ аст соҳибшум. шаҳри Душанбе 101 микрорайон. як хонага квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад. 24 квадрати метр бо свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, хова, ванна ҳаст. ремонти хона 100% барои зиндагӣ кардан, яъне ки беҳтарин шуда ва лаби роҳ, мағоза, банк, аптека ҳамаш дар наздикиш. дом мегӯяд откритый лестница мегӯяд соҳибшон. ҳолаташ мегӯяд хуба, ягон камбудиша нагуфтиям. хоб дастрошро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 270 бо арзонтара мешавад. одамоне ки наличи сумкати мегирад боз муомила дорад. 270 000 сомонӣ рақамошон аст. вавилон кор мекунад. ба кадоми шумо агар ки лозим бошад занг зада бештар маълумотша гирен.
мо рекламада мегузорем, агар ки шумо чизе ки дошта бошед, хона, замин, мошин, дар ватсапи мо роӣ кунед. шашум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон 2 гуфтагӣ аст соҳибаш. Квартираи фурӯшӣ аз Душанбе Зарафшон 2. Духонага квартира аст ки сехонагаш кардаган дар 9 ошона қарор дорад, 50 квадрати метр. Дом 9 ошона дар 9-аш 50 квадрати метр. Сехонага кардаган. Боб свет таъмин аст, ошхона, ҳоҷатхона, хоб, ҳаммом, ванна, ремонтҳои замонавӣ бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. Даруни хона мегӯяд кушоӣ, яъне кушода аст, ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст, медонӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. Яъне ки мансарам бо дошта намедонам чӣ хелай бо хай бештар маълумотша мегирем. Нархи квартира мега 330 000 сомонӣ аст, кадоме ки мегирад бо арзонтара мешавад. хоб чӣ маълумоте ки буд мо пешкаши шумо кардем, агар ягон маълумото иловагӣ хоҳед фаҳмидан, инами рақамошон занг занед, билайн аст кор мекунад, ин рақамошон билайн кор мекунад, ҳамин рақамото занг занед ва маълумотои бештарша гиред. дӯстони азиз, чӣ намуди квартира ки ба шумо ки лозим аст дар комментара нависед, мо аз видеои оянда аз харидоро ҷудо карда пешкаштон мекунем. хона мехаред, замин мехаред, чизе ки мехаред дар комментара нависед, мо агар ки ёфтем якум шуда пешкаштон мекунем. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ дӯстон, инашам аст аз территорияи Душанбе, ки чӣ хеле ки дар комментара хоҳиш кардан ки бисёр квартираҳо аз Душанбе пешкаш шава. Баъри шумо бисёраш аз Душанбе. квартираи фурӯшии навбатӣ мо дар шаҳри Душанбе дар 32 микрорайон рӯпарӯи ресторани Симин. Яъне ки намедонам чойхона, ресторан, столовия, яъне Симин, доми панели, доми советский. 32 микрорайон ҷои хуб дар мега соҳибош. Якхонага квартира аст ки дар 5 ошона қарор дорад, 27 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, балкон, тапчан дорад. хоб дастарошона мегӯяд пул дар кора мефурӯшем бо нархи 225 000 сомонӣ. ака арзон мекунам, инаша тариқи телефон худатон мепурсем. оби гарм тез, балкон, тапчан, открити лестница, ҷои хуб дар мега соҳибшон рӯпарӯи ресторан ва чизи Симин. рақамошон аст мегафон кор мекунад, ба кадоми шумо ки лозим аст маромад занг занед. ҳаштум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт райони Фирдавсӣ ва Зарафшон. Амихел наистиян. шаҳри Душанбе, райони Синно ва Зарафшонда. Якхонага квартира аст ки духонагаш кардаган дар 6 ошона қарор дорад, доми 9 ошона 45 квадрати метр. Якхонага духонага кардагӣ дар 6 ошона, дом 9 ошона 45 квадрати метр. лифт дорад, отопление, ҳуҷҷат дорад, хона, техпаспорт, ошхона, баня, кухни, ванна, термиз, кондитсионер, ремонтҳои замонавӣ. ака дар дорони хона чӣ шаметия наметия нагуфтем, барои ки хона обшум ҳамаи шароитош муайян аст ки бениҳоят ремонтҳои хуб карда, лифт, отопление, техпаспорт дорад. хоб дастарошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 348 000 сомонӣ, боз арзонтара мешавад. дар поёнаш ҷои мағозаҳо, аптекаҳо, банкҳо ҳама чи обшум ҳаст. хоб ин ҳамин рақамошон аст, мега тисел аст, кор мекунад, кадоме то ки мехарем маромад занг занем. дӯстони азиз, шумо агар чунин рекламаҳои хонаҳо, заминҳо, мошинҳо, квартираҳо, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад роҳ кунем, мо фурӯш дам мегузорем ва дар имзо навор ҳам хонаҳои фурӯшӣ пешкаш кардем. То видеои оянда, худо нигаҳбонтон.